Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия, хуш омадем ба канали мо. Хоб имрӯз мо қарор дорем дар шаҳри Ҳисор. Ҳозир дар навор 4 та намхел гавои калони зотӣ гусаладор, 4 таи дига сементалу галштен ғуноҷинои буғузи сари сина якумзоянд. Анамнора мо ба шуморо навор мекунем. Шумо саросима нашида навора то охир тамошо кунед. Хоб маълумотоша бигирен, чанд литр шир метиҳад, чандумзоид, ҳамаи маълумотоша метем. баъд нархошам гап мезанем. хуб маслиҳат кунем, харидори аниқ шуда баъдан ҳоҷида занг бизанем, рақамҳо дар экран мешавад. Адрес шаҳри Ҳисор. Видео маъқул боша лайкҳоро бизанед. хуб касоне ки меҳмон аст, ҳатман ба канал обуна шавад. аз ҳамин сементал маълумотиро сар мекунем. ҳоҷӣ ин гусаладор аст? бухача дора, ака бухача як паҷбуҳа бухача дора. бо ака бухаш мондаги як мошид ҳам бухаи калон мондаги мушад. Сементал шириш вали тай 25 литр шир дора ака. хуб тай 25 литр ҷӯшидастен. Чочош ҳар чор саат не як чикорда мекунам. се чоча якташ зан чикорда мекунам. хуб хулас ҳамина o'zi ма гусалашам нишон метам як бора қатия бин бухача фасон дора. хуб анаи ҳамин бухачаи сементалай бародаро 5 моҳа бухача будааст. бо як моҳа бухам рафтаги. буха мондаги очаш як моҳа буха мондаги беҳад гои хуба ака. мана бародаро бухачаи сементали тоза. хуб очабача якҷоя фурӯхта мешавад бародаро. 5 моҳа бухачаш, хуб як моҳа бо буха рафтагӣ. ҳоҷӣ нархи сементал нархи сементал хати бачаш 75000. 75000 муомила дастафка дорам. муомила ҳаста дастафка дора. муомила дастафка аст бародаро. се чоча хати то 25 литра ҳоҷӣ ҷӯшидааст. хати бухачаш бо як моҳа бухам рафтагӣ бародаро. ин вақти зоиданаш ака 35 литр шир дора. на зоидагиш гап нест. хоҳишмандо бемалол метавонанд омода айпеш дида шумо говоро як бор айпеш бибинед. беҳад говои бақуввати калонай бародаро. мегзарем ба гови дуюм, гови шведӣ. мана балешикои швед ҳаракат кунем. шведи тоза. хуб гови калон. гусалаша нав нишон додем. бо охири видеода туғри када мемонем. вақти монтаж данаи чочоша бародаро. ҳама чочош хушро. чочоша аҳамиятен дароз кушод 100%. ин чанд гусалай? ин сеюмаш. сеюм гусала. сеюмаш гусалаш мода 20 та шир дорад. гусалаш мода 20 та шир дорад бародаро. хурдан саломатӣ 100% иншоллаҳ оҷи. ҳаст баш 100%. хурдан саломатиш ҳама тарафа 100%. нами говора ози бировардем дидем рагаштанош ҳамаш 100% буд. хоб ози иҷа одам надоштааст ки мо навошам ҳамаша ҷӯшидаву вайоша нишон медем. хулас нашод аҳлиш хурдан саломатишда миёем ҳамҷа проверка мекунем, гарантиш қатияй боварӣ ҳосил карда мегирем мерем бародаро. хоб ин қати гусалашай буқа рафтаги ё не? не ин рафтаги. ин буқа рафтаги набудааст. нарх навош ча мешавира? ин нарх навош 45000 меги муомила дора. 45000 қати гусалаш 20 литр шир дора бародаро. боз ҳам муомила дора, дастафка дора. бемалол занг зада мегирем. байнанги бародаро ози гови шведи ки аввали видеода дидем ку гусалаи ҳаминай. ин мода будааст. наи гови галштен, балешикои галштен боша ина марҳамат. инам буха мондаги. як моҳ зиёдтар шид буха мондаги мона. инам ака 23-24 литр шир дора ака. сеюм гусала, сеюмча гусалачаш модай. бо аҳли хуба. гусала моли аҳл хурдан саломатиш. ҳамаш кафолат. чочаш кор мекунад? ҳамаш соза ё чочош. ира чочош 100% кор мекунад. мана бародаро гавои калони зурай. хулас балешикои галштинода роӣ кунем. ин ҳам қати гусалаш меравад. бо буқа рафтагиай. ширшам гуфтем галштинои пародаи шириан шири зур метиҳад. навзоидагишта чанд қадад оҷи? ака ира то 44 литр шир ҷӯшидаги. то 44 ҷӯшидаги ҳаман бародаро. ака галштина медонистагио медонад шон. беҳад гой беҳтарин гой. кор нест галштинода нашод ширш. хоб нарх навош чанд пул ира? ира ака 50 мегем бо нарх нав савдо мекунем. 50000 муомила дора, дастафка дора. ин қати гусалашай бо буқа мондаги намаз трак зиёдтар шуда буқа рафта уже. барои молкуно ина беҳтарин вариантай бародаро. ҳам шир дора, ҳам уже буқа мондааст. анай бошад гусалаи
گوی گالشتینی که بالای سیمنتال دیسته بود که آن هوای هوزی دوام ویدیو دا هم مشامو خیلی یاجویا کدام توغری میکنم اول اوچش با گوسالاش آموده میره این مودای نه گورا گفته استیم که بخا موندگی اوجه همش اینمی بخا رفتگی ای بخای سیمنتالی توزه یکی نیم ساله بوده است به حد بخای باخواتی خوب پراداشم بازب خلاص اینمی بخای رفتگی ای ده همش بغضا او برادرو анай видеора балешикои ангуста рӯй мекунем бухай ангусти тоза и синсолш чанд қайна оҷи ҳами як сола гузашта сола дубоя сола се моҳ як сола камтар гузаштагӣ хулас мана и бояд 100% паридан ҳамаш шур хурдан чиз ҳам саломатӣ паридан барои зотгирӣ барои паридан акайша намедона ки вайс лимузин зурай ира париданша ӯ мепара гап нест я миёндарозиша тамошо кунед аку и ангуста медонистагио медона ино таърифи зиёдатӣ дар кор нест абердин ангуст мясноаниё пародаи американския мясной мешава нарх навош оҷи нарх навош 33000 мегем савдо дора бо 33000 муомила килобаркашам ҳаста ё поча не ям поча савдо ин лимузинам фурӯшия бале ин лимузинам даст ин 30 сол чанд қайна ака и ҳами гудета як сола ака тоза ака ини беларуси овардаги ака ана чиз як солайда як сола нархира 30000 мегем бо ака савдо мекунем я париданшда гарантия зо и гарантия и париданда гарантия барда уже як чанда молда паридаги ай қафошам я ҳаракат кунем нишон метем ҳаминора дар наворҳо камбудӣ боша бахшиш бародаро ира берун бироварда натонистем барое ки ҳоҷи одам надошта барои бировардан ташвиш наша гуфтам дар ҷош сёмка кардаистем хоҳишмандо бемаълум метавонем омода ай пеш бинен чӣ хел молои зуранд дар телефон майда метава бародаро дар телефон майда метава барои ҳамин хубиш ки омода ай пеш бинен беҳад молои хубай аввал ҳамаша хушро тамошо кардем баъдан навор кардаистем хоб иҷа ҳарсеш ҳарза ғанаҷири якумзой ака ҳарсеш ака 8 моҳа гузаштагиам ака и чорнапиёстрай ака и диташ сементал хоб чорнапиёстр ҳарсешам як хела муддаташ буғзиш ҳамин хел ҳарсешам як хел ай бақай мондаги ака ҳамаш ҳам сементал рафтагиам шид гап нест хоб на якта ғуноҷин чорнапиёстр анаи дута ғуноҷин сементал анаи шам сементал бародаро ҳарсешам ғуноҷин якумзоя шид гап нест хоб нархошон як хела ё ҳар хела не нархошон ака хаймия савдо апеш бебинем ака нархоша 55 мегем бо ака савдо мекунем 55 бародаро муомила дора биёен ҳамиҷа савдо кунем молора ҳатман айпеш омода бинем ки беҳад молои хубам бародаро дар телефон майда метава ман такрор ам боша гуфтаистам биёен хубиш ки савдо даставка дорам хариби одам мебарем беҳад молои хуб мана ҳам ёш ҳам молои зотӣ барои молкунӣ беҳтарин вариант як хел вақт мешава баъзе бародаро занг мезананд модар ам хел гови зотӣ дар корай у вақт намеёвӣ ҳозе ки ҳастай бародаро ҳаракат кунед ҳаминора бигирен ки барои молкунӣ хубанд ҳам буғузи тайёр гарантшикатӣ хеле вай суни рафтагӣ нест бо тарзи табиӣ рафтаги ҳамаш ашмо ҳама қади узи қати ака бо биёи бобинен ягон проблема надорем 55 будааст муомила дора даставка дора муомилаш бемалол ай бародаро савдо кардан мегирем хоб ҳози дар давоми видео ай навор набуроен рафта дар ферма вай дорина майдоша тайлоқо ғанаҷино буқача дорем ғанаҷино буқача дар ферма будааст ҳози рафта вайёрам сёмка мекунем ай навор набуромада тамошо кунем бародаро дӯстони азиз анаи гово нами очои ҳам гусоло каси дами интересни боша очашон чӣ хеле гуфта мана чорнапиёстр ана ино яду сементалам дида будем ку ана ҳами говодая хулас устовус нарафтагиай ана ҳами очои ҳами гусаловай мо бародаро ана ферма омадем иҷа ҳам ғуноҷин ҳастай ҳам буқа дай ду буқа сар мекунем ҳардуш алай хулас пародаи ҳам сиёҳ алавай
нархошон 14,5 будааст, боз ҳам муомила дорад. боз устуда ғуноҷин аст, буқачаҳо аст, айда майдатаро ҳамаша навор мекунем. Чӣ мекунем? Нишон метем бародаро. нархи диташ 14,5 будааст, боз ҳам муомилаи хушрӯ дорад, дастафка дорад. Занг мезанед, рақамҳо дар рӯи экран мешавад бародаро. хурдан саломатиш 100%. ана иҷа ғуноҷино ҳастай бародаро. ғуноҷинои 4 напёстур, сементал, галштейн, ино ҳамаш фурӯшиада мақсад барои мол кардан. нархошон инора 14,000 будааст, боз ҳам муомила дорад, дастафка дорад. хоҳишмандо бемалол метавонед омода айпеш бибинед. пародои тоза, хурдан саломатӣ 100%. ана ғуноҷинора як қатор не тамошо кунед. рагаштанош дигараш. бо касоне ки омода наметавонанд ку любой молш ҳамин аворда чӣ моле ки буд 100% метавонед скриншот карда ҳоҷида партоен. хоб ай телефонам савдо кардан мегирем. касоне ки имконияти омода надоранд. мақсад одами бовария харид кардан мегирем. суроға шаҳри ҳисора. занг мезанем, бо точниса гап мезанем. дар кор бошад местоположение пашто метия. омода ё ки мебинед, ё ки бурда метиям бародаро. хоб хулас нархи ғуноҷино 14,000 муомила дора, дастафка дора. ҳамаш як размер, син солшам кам плюс минус набоша, қариб як хел. калону майдагишаму син солшам. ҳозир устудам уна бародаро буқачаву ғуноҷин аст ва ёрам ҳозир рафта сёмка мекунем. бародаро иҷа 8 буқача ҳамаш 4 напёстр. анаи сирхалов айшир мегӯянд, чизе мегӯянд ҳамин парода. хоб иҷа бо ина карпачиҳоам будааст. 8 устуда бо ғуноҷино ҳаст. ҳаминҳоро аввал ҳозир ман айпеш сёмка мекунам, баъд ай дурум медурому, ай қафошам мегирам. мо хурдан бигира ҳозир ман медурам дурум. ана иро хушрӯ тамошо кунем бародаро. буқачаҳо касоне ки буқачаҳои майда мепурсем ку зотӣ мана ҳаракат кунем дар фермаи ҳисор. рақамҳо дар рӯи экран аст. бо нархҳоро вая адресҳоро пурра мефаҳмонам. омода мегирем рост. касоне ки имконияти омода надора бемалол метавонед ай телефонам савдо кунед. скриншот карда мепартоед. ҳозир ман ай дурум медорам, ай қафошонам нишон метавам. ин дӯстони азиз буқачаҳо ай қафошон. 8 буқача инҷа буқачаҳои зотӣ. нархошон бародаро 13,000 будааст. боз ҳам муомила дора. муомила дора, дастафка дора бародаро. хоб иҷа 5 буд, мана 3 хурдан саломатӣ ҳамаш 100% гарантӣ. хоб бародаро ин буқачаҳо сини солшон хоб то 6 моҳара да. то 6 моҳара сини солшон. буқачаҳои зур айнаки. касоне ки пурсида буданд ина марҳамат ҳаракат кунед. дӯстони азиз, ана иҷада ғуноҷино ҳамаш ғуноҷинча. ай 3 моҳа то 5 моҳара будааст. пародаҳои 4 напёстр, галштейн, сементал, пародаҳои тозашай бародаро. касоне ки барои молкунӣ гирифтания ина ҳаракат мекунед. хоб иҷа чанд та якамагӣ? 20 та. иҷа уҷа 14 та буд, чанд та буд. хулас иншоалло ҳамада мераса. хушрӯ аҳамияти ҳозир ай қафош сёмка кардесам, ай пешам мерам сёмка мекунам бародаро. ана уже ана ино галштина дидед, хеле гусалача ина ки сина кадаги 100%. и маъни онро дорад ки шири зур метия иншоалло. ана бародаро ҳар якташа хушрӯ тамошо кунед. ҳамин видео дарозам шава сёмка карда истем ки барое ки ҳамин баъзеҳо омода наметавонанд анамно хушрӯ бинанда молора. беҳад ғуноҷинчаҳои баъзе бародаро. як қатор ай қафош ай дурум тамошо кунем. ҳозир ман ай берун намерам. ба фикрам ки шарнет ҳамаш исту нигаҳ кард. мана ғуноҷинчаҳоро бинем. машоалло ғуноҷинчаҳо. сини солша гуфтем ай 3 моҳа то 5 моҳара будааст.
хоб бародаро нарх навои и ғунаҷинчоҳои майда 12000 будааст, 12000 сомонӣ. Боз ҳам муомила дорад, дастафка дорад. Ҳаминҷа ҳамаш ғуноҷинча 20 сар. Беҳтарин вариантҳо барои молкунӣ. Чорнапёстр, галштен, симентал, ҳам се парода ҳастаи бародаро. хоб бародаро навора дар ҳаминҷа ҷамъбаст мекунем. Ба фикрам ки ҳамаи маълумотоша додем. Бо ягон камбудӣ шидаги бошад, рақамҳо дар рӯи экран мешавад. Бемалол занг мезанем ҳоҷида, скриншот карда мепартаен анами мол, баъд савдоша кардан мегирем. Саломат бошен, сарбаланд бошен бародаро. Лайкҳоро ёд набуред. Агар видео маъқул шидаги бошад, касе меҳмонае дар канал ҳатман обуна шавед.